Ассалому алайкум мардами ютуб тамошобинои канали Автотиҷи ҳама каса хубен тинҷен. ирӯза навор якчанд намуди мошинҳо, хонаҳо қабул кардем. Барои шуморо пешниҳод мекунем бо нархҳои арзон. ҳатман барои реклама муроҷиат кунед бачаҳо. Замин, хона, мошин чизе боша мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. лайкҳоро бизанен, подписатсия кунен. Канали навай ба хотири шумо кушодем. фақат дастгирӣ зиёд шава агар мошинҳои арзон, хонаҳои арзон дар канали Автотиҷи гузошта мешавад бачаҳо. навора бо диққат гӯш кунен, качеспара баланд карда монен, маълумотро гӯш кунен. кадом мошин ё хонае ки маъқул мешавад, занг занед, аз номи канали мо бо арзонтон мекунад. худохоҳад барои реклама муроҷиат кунен. ҳаракат мекунем, кортона буд кунем. бо диққат гӯш кунен, лайка бизанен, навора тамошо кунен. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F қабул кардем дар кузови хечбек. солиш 97 сол. ҳолати мошин хуб. дар шаҳри Душанбе гаштагӣ 27000 сомонӣ мега бо савдои хубам дорад. краска тоза, дискои фасон задагӣ, балонош зури бад. моториш 1.6 коробкаш механика. газ бензина мерезен, ҳай карда мегардем бачако. рақамои 985 занг мезанед, аз номи канали мо бо арзонтон мекунад. дар ҳолати хубай хулас, 4 чашка беварид, состоянии чотка. гази бензин кор мекунад. ягон чи айрӯи инсоф бо мегарде меган. мақсад беҳуда занг назанен. бардор азиз, илтимос кардагаан ки харидори аниқ бошен, занг занен муомила мекунем. хулас 27000 сом мега бо савдо дорад. гази бензин, мотор 1.6 механика. муроҷиат кунен, аз номи канали мо занг бизанен, маслиҳат кунен, маъқул боша бигирен ша. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti ҳастае ки солиш 2003 сол. ба хотири шумо навориш кардем, хоҳиш кардем, мондемаш. солиш 2003 дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. 33000 сомонӣ бо савдо дорад. бензини холӣ қатъи ҳаракат мекунад. мотор 1.6 коробкаш автоматика. краска сафед, состояние соз. хулас мошин нахаду, номеро транзит. рақамои 927 занг мезанӣ, аз номи канали мо бо арзон мекунад. состояниш, хадавоиш, моторус, коробкаш, чашкаҳош зур. техосмотр дора. утилизатсия кардагӣ тайёр. мошинча зури бад. монитор, задни камера. хулас мултирул чотка. ибадаи мошин 33000 сомонӣ. метавонед занг бизанен, аз номи канали мо бо савдои хуб мекунад. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе Корвон автомахтар меган. 5 сотиқ, 7 дар хона, 3 баня бо ҳоҷатхона. 800,000 сомонӣ бо доллар, 80000 доллар бачаҳо. ҳамин хонаро агар шумо нахарен, роӣ кунем бачаҳое ки хонахар ҳастанд, онодам падилиса кунен. ин каналда хона мошиное ки срочно фурӯхта мешавад, навориш мекунем мо. рақамҳои телефон ёки ватсап ахириш 94. занг мезанем, маслиҳат мекунем, мегириш. дохили хона ҳоҷатхона, назди хона стоматология меган. кардиолог, супермаркет, нонвойхона ва бозорча, 2 масҷид дар назди хона, заправка, 1 гимназия. аз бозори Корвон 700 метр дур аст меган. маршруткаҳои 1, 5, 41, 42, 52, 56, 88 ва баъзе автобусҳо мегзаранд меган. хулас ки ҷои зурай, занг биза бихараш. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. кияи фурӯшӣ ҳастае ки дар Русия, адрес Казанда қарор дорад. мошинчаи зур 950000 рубл, қариби 1 миллион рубл, 110-120,000 сомонӣ тоҷикӣ мешавад. солиш 2015 сол. коробкаш механика. бардор азиз, неки мошин срочно, касе ки мегира барои таксиам беҳад удобнияй. хуласи гап 2015 сол механика, состояние чотка, ҳамаш заводской, 4 баллони зимнӣ ва ледни 80%. хадавои 100%. кияхаро ҳамиҷа бошин, агар
мақсад занг бизанен, аз номи канали мо арзонтон мекунан. муроҷиат кунен, бигирен, маъқул боша, ҳай карда мегарден. нахаду краска тоза 4 баллон 80%, хадаҳои 100%. хулас маълумотои пурраша метавонед занг бизанен. дар рӯи экран то мемонем, муомила кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia ҳастае ки солиш 95 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 15000 сомонӣ фурӯхта мешавад. гази холӣ, мотори 1.6 механика. рақамҳои 0099999926 да занг мезанем, масъалат мекунем. срочна мошин фурӯшӣ. документош 10 моҳа, мотор, кузов, хулос мошин соз, сатвоиз бо муомила дора. аз пеш омада савдо кунен. мега айдурӣ савдо накунен. савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе дар центр. хулас ҳам хел бачо 15000 рақамоша монден, занг мезанем, масъалат мекунем. дар комментария нависен кадом мошин шумода маъқулай, нависта монен. лайки чандам аз даден, ҳатман дар комментария бинависен ки лайки 10-20 2000 задем. ҳаракат кунем бачо, дастгирӣ кунем. ҳамин хостен канали нав кушое, мо кушодем, аки дастгириш кунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Не Ҳувайдуллоев меган Нурулло Ҳувайдуллоев, дар пушти масҷиди Аллоҳбердӣ. 4 комната, 3 сотих замин масоҳат, 275000 сомон. рақамҳои 988 ватсап дора. коридори 9 метра, ҳавлиош бетонпӯш мебошад. гирди хона маҳкам, кухни, ҳоҷатхона дора. ванаш дохили хонада об дора. масъалаи света дестен, дар лабои ҷози кам куштасен бачаҳо, свет дора. гирдаш маҳкам, дарвоза дорад, подвал дора. хонаи замонавӣ. ай хулас масҷид, мактаб, мағоза ҳамаш наздикишда. варианти аренда доданам ҳастае. мақсад квартирантам метавонанд бишнонанд. ин хеле вариантҳо то фурӯхтани хонара дорем меган. дӯстон, занг мезанен, маслиҳат мекунен, муомила мекунен. аз номи канали Автотиҷӣ бо савдои хубам мекунам бо шумо. гарини арзонай бо мекунашда. хулас ҳафтум мошини фурӯшӣ. Mazda 626 солиш 94, мотор 1.8 гази бензин, ноҳияи Нуробод, 13000 сомонияй бо савдо мешавад. рақамҳои 933 00 1899 ёки 918 1395 муомила мекунед, занг мезанед, масъалат мекунед. бордори мошинхар састани созай мега мошина. документҳо то моҳи феврали 2025 ҳастанд. хулас ҳоли документ дора. пашти 11 моҳа документ дора. занг мезанед, маслиҳат мекунед, муомила мекунед, маъқул боша мегирен. ва ҳатман барои реклама муроҷиат кунед бачаҳо. рақамҳо дар аввали навор мондагиай. канали Саудо ТВ, Автотиҷӣ, тикток, инстаграмда ҳаракат мекунем 4-5 канал реклама ка фурӯхта битем. аддуши лайкҳоро монен. хай